ин чиз ва чӣ гуна кор мекунад? хеле ки мо гуфтем барои дар таможни бисёр очират наистодан, мегуфтем ки дар ҳамин хидмон ҳозир якаписарора. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Ба маълумоти шумо як информатсияи нава мерасонем, бо диққат то охирша тамошо кунед. нафарҳое ки бихоҳем фаҳмиданд ки шуморо аз Россия запрет на выезд кардагӣ ҳастанд ё ин ки не, рақами WhatsApp дар рӯи экран меброяд, бинависонед проверкаи депортатсия мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар истгоҳҳои Душанбе лавҳаҳои электронӣ насб карда шуд. хеле ки мо чанд пеш видео карда будем ва гуфта будем ки дар шаҳри Душанбе дар фурудгоҳҳо ва дар аэропортҳо мақсад лавҳаҳои электронӣ насб мекунанд. яке аз осониҳо дар фурудгоҳҳо гуфта мешавад ки мисол барои дар таможни гузаштан дар паспортҳо печат мондан анамура электронӣ карданд ки ҳар як шаҳрванд дигар метавонад паспортша мисол ба мисли давлатҳои дигар дар амуҷа сканер карда бигзарад бе очират истодан ва инчунин дар истгоҳҳо низ ҳамчунин нақша гирифтанд. дар бархе истгоҳҳои шаҳри Душанбе лавҳаҳои электронӣ барои гирифтани маълумот аз равоҳои нақлиёт ҷамъиятиро насб карданд. айни ҳол дар истгоҳҳои Душанбе ба таври озмоишӣ дар 10 истгоҳ ин чизро насб намуданд. ин лавҳаҳоро метавонад дар истгоҳҳои таваллудхонаи рақами 1, маркази миллии тиббии ҷумҳурии Тоҷикистон, шифобахш, боғи ҳайвонот, маркази савдои Тоҷикистон, телевизиони Сафина, майдони Сарҳадчиён, донишгоҳи тиббӣ, мағозаи Олами китоб дида кунад. ва инчунин гуфтанд ки дар ин чизое ки электрони насб шудагиа то ҳатто дар ояндаҳо инчунин қайд карда мешавад бо тариқи ҳамин электрони пардохт кардани маблағҳоро пеш аз сафар кардан, мисол пеш аз савор шудан ба ҳамон автобусҳо ё ки микроавтобусҳо. ин чиз барои навбатпои зиёд нашудани шаҳрвандон роҳандозӣ шудагӣ аст ва айни ҳол дар шаҳри Душанбе дар 10 истгоҳ насб кардагӣ ҳастанд. тамом бародарои азиз. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, ин буд як информатсияи нав мо хостем ба маълумоти шумо бирасонем. камтар комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон бирем барои перескат кардан ва аз нав кардани документҳои худтон. рақамошон дар рӯи экран мебуранд, қатишон дар тамос бошем. Аюбҷон Нозимӣ нависонда: ассалому алайкум ака. ягон тағйирот мешавад баъди соли нав барои одамони депорт. илтимос ҷавоб диҳед. беҳад зарур аст акаҷон. тағйиротҳо барои авфи муҳоҷирон дар назар дошта бошем, бояд ки дар соли 2025 бишавад. пешниҳод чидагие бародари азиз. як нафари дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман дар Санкт Петербург 1 сол кор кардам. патент доштам. вақте патент буд шид, граница гузашта рафтам. патента супоридам надодам. гуфтанд отказ шид. ҳозир ман дар Тоҷикистон ҳастам. 8 моҳ мешавад. оё боз рафтам метавонам? барои патент аз сари нав гирифтан, ин хеле бародари азиз ки то 1 сол нагзара шумо гирифта наметонед. вақте ки патент отказ мешавад, яъне аннулировад мешавад, шумо то муддати 1 сол патент гирифта наметонед бародари азиз. як нафари дигар нависонда ки ассалому алайкум акаи Сорбон. мегуфтем ки дар ҳамин хидмон ҳозир якаписарора ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не? не бародари азиз, даъват намекунанд. якаписар аз даъват ба хизмат озод ҳаст. Мирзоева нависонда: ассалому алайкум. писари ман Дубай рафта буд барои кор, аммо кор пайдо накард, омад ба Тоҷикистон. агар писари ман барои муҳоҷират ба Москва равад, ба хотири печати Дубай рафтааш депорт ва ё обратно мегардонаншонад? ташаккури зиёд. не, барои Дубай сафар кардан ягон мушкилӣ намешавад ва то ҳозир ягон монеа нашидаи печати Дубай дар паспортҳо. Исматулло нависонда: ассалому алайкум ака. дар главни сурати чӣ мемонӣ? дар суханронӣ дига чӣ мегӯӣ? ба хотире ки шумо бо диққат гӯш намекунед, баъзе нафарта дар назар дорам, мо дар аввали видео ҳар чизеро ки дар бораш гап мезанем, ҳамуро гирифта номи видео мемонем. агар бо диққат гӯш кунед, бо аҳамият бошем, дуруст мефаҳмед моро. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. ҳозирам бояд сертификат бигирӣ ё ин ки не барои патент? бале, сертификати донистани забони русӣ гирифтан ҳатмия. яъне ҷойҳое ки ғайридавлатӣ буд вора манъ кардагиам,
махсус ҷойҳои муқарраршудада метавонед ки барен имтиҳон биспорен ва сертификати забони русӣ бигирен. Шӯҳрат нависонда: ассалому алайкум бародар, саломат бошӣ. оиди хабарҳои муҳоҷирон мефаҳмонӣ. раҳмат, сарбаланд бошӣ. зиндаву сарбаланд бошен шуморам бародари азиз. кӯшиш мекунем ки доимо аввалин шида камтар информатсияҳои полезнира ба маълумоти шумо бирасонем ва як манфиати хуб аз мо бигирем вақтона. тамошобинони азиз ва гироми қадр, навори имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.